Салом алейкум мардум. Телефони дасти ман бошад Redmi Note 13 Pro. Мо дар бораи камтарак маълумот метавонем чӣ хел кор мекунад, чӣ хел характеристика дорад, ҳамаша мебинем. Дар дери коробка чӣ дора ҳази ҳамаша мебинем. Рафтем такдан. Биё иҷода уй кунем. О коробка дар дери бошад. Озир уй мекунем чӣ аст? Симак барои сим карта уй карданак ва чихоли сиёҳи необичный. Озир ранги пешинаҳош прозрачный аст. Озир сиёҳ чихоли сиёҳ. Ира ҳоли мезанемш мебинем. Ира як пара мемонем. Ва телефон характеристика дамҷа нависаги Redmi Note 13 Pro. Камераш 200 мегапиксел, 120 ГГц супер AMOLED кор мекунад экранаш. Ва дар иҷа бошад 60 Вт турбо зарядка, 5000 мАч батарейка. Процессори телефон бошад Mediatek Helio G99 Ultra. Ин 99 холи нест, Ultra бо давайчи кардагам. Ва отпечатки палец бошад дар рӯи экран, дар ҷои кнопкаи киштанакш не, дар ҷои экран, дар рӯи экран. Ва телефон ҳозир гиром мекунем, чӣ гапу хабар аст дар телефон, ҳамаша мебинем. Ва телефона опа рафт. Ва дар дери коробкаша боисша мебинем ки чӣ аст. 60 Вт турбо зарядка дар муддати 40-45 минута пир мекунад ai 0 то 100. Ва иҷода бошад кабели USB ба Type-C. Тамом озир телефон хай гиром мешавад, як стоп мешавад видео, уша мебинем бо. Уже да Wi-Fi подключить кардем ша. Ва озир чӣ хел баланд мехона, ҳамаша мебинем. Хани ютубуш. Опа. Ина тарзи музыка дар ютуб хонданаш. Ҳамихе короче ехлишо. Опа. Анхе медроед канали мо Realphone. Опа, Realphone Москов мезанед, уже дар YouTube канал ҳаматон бизанед, дар каналмон подписация кунед, хабарои нав ҳамаш дар YouTube каналмон мешавад. Обзори ҳама телефонҳо уже дар YouTube канал аст. Powerbank дар иҷа аст, телефони Infinix Hot 40 Pro аст, дар иҷа подаркҳо ҳаст, ҳам подаркҳорам чӣ хел доданашон ҳамаш дар YouTube каналмон аст. Медоред обуна шавед, лайк монед, комментария нависед, чизе мефортон нависед. Ва агар ки нархи телефона донистани хоҳед, дар описани Telegram канал мона, Telegram медроед, подписация мекунед, обуна мешавед. Нам Telegram нархномаи ҳама телефонҳо аст. Нархи бошад 8 ба 256 тага, ҳозир ҳами 8 ба 256 тага 25000 рублай ва 12 ба 512 гигабайдаша мешавад. Нархи вай бошад 28500 рубл. Нархи ҳозираш. Агар Telegram доред, нархномаи ҳама телефонҳо дар онҷа аст. Не толка Redmi Note 13 Pro, Redmi Note 13 аст, Poco X6 Pro, Redmi Note 13 Pro Plus, ҳама нархномаи телефонҳои нав дар Telegram мешавад. Telegram будорен лучи.